ассалому алайкум баодарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфда сурӯб ҳастам дар хизмати шумо. Дар навори имрӯза якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори шаҳри Душанбе омодаштагӣ аст. Максиман лайку қадр дастгирӣ мекунем. Касое ки бори ҳол дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавен. Ва баодарҷон, дар магазини Автолайф аксия рафтааст. дар тамоми наводи маркаи мошинои шумо мо чихолу полик палаткаози гарм шида барои болои мошинотона масачкои донакӣ мисол ҳамаи варианта дорум. WhatsApp намин нависоин каталога равон мекунем, зинда чихолура бинен, даставкаш мекунем мерава. Марамат бародарҷону, подписчикои Автолайф Corolla C 2012 солай. Объем 1.8, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаи чӣ дора. Неки мошинча гарени тоза 130,000 сомонӣ. Хоб мега погиза губкават кайгай мошин. Муомила дора 130,000 гуфтеса, муомилаи нағз дора. Баъд хоҳиш мекунем ки дар вақтҳои соат 12-1 шаб время разин садора занг назанем. Бароям баодар чанд мошин дора, ака мега мақсад соати 12-1 баъд мардум безор мекунанд. Касои да маъқул мешавад тамошо кунен. хуб 130,000 кам тарак мега муомила дора. номеруша мемонам, харидор бошен. харидори конкретни касе ҳам метавонад занг 4 баллони нав. хуб салонша мегирем, салонша бинем, салон сиё, монитор родной, коробка автомат, лук, кондиционер. хуб полик ҳамаш қоидави, салонаш тоза буда мошинча дидем. Наге хафоам бинем. Ана СК Америка. хуб тарафам бинем. хуб 904 19 11 номерои соҳиби мошинае бародарҷоно. ҳамин номада WhatsApp ҳам дора. касои да мақбул меша марамат кена бин мошинчара ай пеш мебинем. устоқати миёрем, кас қад миёрем, проверка кунем, баъд мошинчара бихарем. диде Opel Hatchback бародарҷоно, 98 сол, 97 охириш 98 сол, объем 1.6, нархш 53,000 сомон бо муомила дора. подписчикои Автолайфи барои шумо ай, ҳуҷҷат таъмировка, ҳамаш солона утилизатсия дора, 4 баллон нав. мақсад ки мошин светча хахтон дисем, свет сафед. оз я ҳолати салонша мегирем, тамошо кунед. ина нига кунем ҳолати салонша. мошинча бекам будия. чихолаш яга унҷоч хеле задагӣ дридагӣ надора. коробкаш механика, набояд дар электра. 204,000 пробег дора манги. дастои да маъқул мешаванд. номерои акара мемонам, занг бизанед. лук ҳам дора. мошинча объем 1.6 простор. ина ай тарафам тамошош кунед. Hatchback. номерои телефони ака номерои телефон табугу 92 80 98 80. хуб ман номерои акара мемонам. касои да ки маъқул мешавад подписчикои Автолайф занг бизанед. барои шумо состояние тай вагон ҳолатиш беҳтарин аст. Opel Caravan бародарҷоно, тамошо кунед, 97 сол, объем 1.6, свеча хахтон дистен, металлик 4 балоншам навай. касои да маъқул мешаванд, номерои акара мемонам, занг бизанед. яка бо барои шуморо пурраттар маълумот метавам. оз я ҳолати салонша мегирам, тамошо кунед. ина нига кунед ҳолати салонша. нақша 50 та меяд. ина нига кунед чихолзадагӣ. коробкаш механик, 354,000 пробег дора. ина хай ҳолатш. потолокшам тамошо кунед. Ягай қусо мегирмаш.
سیدینیش همونجور زدگی دریدگی نداره. آب شیفتوش هم نمای. اینه یک قطعه تماشاش کنیم. نمیره اکر همه میمونم زنگزنی خیطون نمیدم بکنم. اینه خیلی حالتی ماشین چه هجا تعریف کنم و چی طوره. نمیره اکر 960 24 57 50,000 برابر جنون نرخش من میارزه یا نه فکرتونه بنویسون در کامنتاریا. نه حالتش دایو تفیل در برادر جنون تماشا کنید. سویت سفید حالتی بهترینش 2007 سال تمام این آواراتش کار میکنن. نرخش 95,000 میگن. تماشا کنین حجت همه این آواراتش هسته. آخری نرخش 95 تا 4 تا بالونش هم نوای سویت سفید خیلی اومد سالونش هم میگیرم. تماشا کنین. یک هشتی موتورش یک هشت. اینه نگاه کنین 4 در الکترای حالت سیدینیوش автомат монитори андроид дора кондиционериш кор мекунад старт стоп ҳамаи навортош ҳаст. хай бухтон ҳолатша дар камера пурратар мебинед. оз ягай қафо мегиримаш ина нигах кунед. ина ҳолатш бародарҷонои ман. нархш 95 та охирин нарх. ина ҳолатш тамошо кунед. оз ягаи парам мегиримаш. ина ҳолати мошинча. номеро телефону така ака номеро телефону 900 65 0402. хума номеро акара мемонам касои даки маъқул мешав бародарҷоно. конкретни ҳамин харидору занг бизанед ки бисёри бародаро мегӯянд ки бисёр занг мезананд ки намехаранд. мақсад конкретни харидораш бисёр занг намезананд. касе даки маъқул мешав ҳамон занг бизанад бародарҷоно. 95,000 нархш. охири нархша бародаро. мерседес сечка бародарҷоно 98 сол объёми диққатиш свети металлик 8 моҳига ҳуҷҷат таъинировка дорад. нархиш 75,000 сомон биқапед. 4 та балоншам навай. ина ҳолати мошин. касои да маъқул мешавад занг бизанед бо қайтон муомила мекунанд. оз ман як ҳолати салоншо бигирам бародарҷоно. салоншо тамошо кунед. ина нигах кунед. обшивкои дар металлик, коробкаш механика, монитори майдаҳак дора, кондиционер ҳама навортош кор мекунад. ина ҳолати салон чуқулакои морагӣ задагӣ арақ намекунӣ. яи парам тамошош кунед. ҳолатш сечкачай 75,000. номеро яка 556 89 13 13. ҳуҷҷат таъинировкаш 8 моҳ аст. хоматак шахай хитони дестен чӣ хелай. касои да маъқул мешавад номеро якара занг бизанед қайтон муомила мекунад. ина ҳолатш сечка дӯст дорум ман барои шумо. опел астраҷи бародарҷоно тамошо кунед. 2000 сол объёми 1.616 55,000 нархш.
Светиш металлик утилизация дорад, ҳамон ҳуҷҷат надорад. 4 та балоншам навай. Боз ям айҷоша камера мекунем тамошо кунем. Касоеда ки мафтун мешавад, номеро якара мемонем, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунад. Инаи бе дари қафош маҳкам, дари пеш дар электродора. Коробкаш механик. Ина ҳолати салонаш. Магнитофонаш мехона. Сиденияш ҳамон юшқаи задагӣ, хеле даридагӣ надорад. Боз як қафон мегирамаш, тамошо кунем баварҷоно. Ина якни ҳолача. 55,000 нархша мегӯяд. Ягай пешам тамошош кунем. Номеро якана 60 24 57. Касои да маъқул мешавад, занг бизанин, яка бо барои шуморо пурратар маълумот метам. Ҳолатш беҳтарин айхай. Бухтонда камера дидестина бача.